Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, домла азиз. Ман аз шумо ҳаминро пурсиданиям: миллатпарастӣ чӣ гуна ҳаст дар қиёмат? Миллатпарастиро чӣ хел, чӣ гуна сазовор аст? Миллатпарастӣ дар исломи мо ва шумо нест. Ин худои мо ва шумо ҳама вақт нидо мекунад: я айюҳаннос, эй мардум, гуфта худованд ба тарафи мо ва шумо муроҷиат мекунад. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамияте надорад. Хоҳ вай тоҷик аст, хоҳ вай араб аст, хоҳ вай рус аст, хоҳ вай амрикоӣ аст, касе набошад, агар имони бар худо ва имони ба қуръон дошта бошад, ӯ бародари мо ва шумост. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамият надорад. Ман надонам, Лоҳурӣ мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост. Расули акрам мегӯяд: ман надонам марзу бумаш аз куҷост, ин қадар донам ки бо мо ошност. Ман аз куҷо медонам ки расули акрам куҷогӣ аст, барои ман чӣ лозим? Ҳамин қадар медонам ки ӯ ошнои мост, ӯ шафоаткунандаи мост. Барои ма одамое ки билет харидани, авиабилети мира, короче, наҷа ссылкашона мемонам, билетошон беҳад арзони дастрасанд. Бо беғарза и бародаро проверка регистрация мекунам, проверка въезд мекунам, проверка заезд въезд. Мисол, барои депорт кардантон ё депортон кардагӣ нестанд. Короче, тамоми ҳами документотона проверка мекунам. Ози номерошона хати инстаграмшон боло экранда мемонам, будуре муроҷиат. Дорухонаи Шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбы барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Худоё, моро аз оне ки пайғамбар сохтӣ, аз ин дида агар уммати Муҳаммад месохтӣ, ин барои мо фазл буд, ин барои мо беҳтар буд, зеро ки бар Муҳаммад ту бениҳоят лутфи беҳад додагӣ ҳастӣ, зеро ки Муҳаммад яке аз пайғамбарҳое ҳаст ки дар охират ҳама домони ҳазрата баҳри шафоат меқапанд. Чун ин пайғамбара мо ва шумо соҳиб ҳастем, чун ин пайғамбара мо ва шумо албатта уммат ҳастем. Худованд дар Қуръон таъриф мекунад: ва иннака лаъала хулуқин азим. Ай Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, чӣ як феъли хубе дорӣ, чӣ як кирдори нағзе дорӣ, чӣ як муомилаи ҳалимонае дорӣ. Худованд дар Қуръон расули акрама ҳамчунон васф мекунад. Ман як муомилаи неки ӯро бар шумо васф мекунем, иншоалло мавзӯи мо дигар аст. Худо хоста бошад аз мавлудҳои ҳазрат, хоҳ рӯзи ҷумъа аст, хоҳ ягон рӯзи дигар аст, интихоб мекунем. Мо рӯзҳои ҷумъа фақат як соате дорем ки худаш соати таблиғ аст, соате ҳаст ки яъне ба гӯши ҳамаи мардум ҳукми худо ва пайғамбари ӯро бирасонем. Аз ин хотир ҳар ҷое ки мавлуд шавад дар рӯзи ҷумъа мо иштирок карда наметавонем, зеро ки ҷумъа дар ҷумъаи худмон мемонем. Агар касе ки мавлудкун аст дар масҷидҳошон рӯзҳои шанбе, якшанбе ихтиёр кунанд. Рӯзҳои ҷумъа худаш як соате аст ки худои соата баҳри мо овардааст. Боз ира ба мавлуд табдил битем, боз агар ҷумъа ба ҷумъа шем, мисли соли оянда меоем, дигар ҳеҷ касро намеёбем. Як шахсе ба номи Самома буд, мегӯяд, аз қабилаи Ямома ба тарафи Мадина омаданд. Дар даст, мегӯяд, як корде доштанд. Вақте ки вориди Мадина шуданд, ба он шахс ҳазрати Умар рӯпарӯ шуд. Аз ӯ пурсон кард: ту кӣ ҳастӣ? Гуфт: ман нафаре ҳастам ки душмани Муҳаммад ҳастам ва ин корде ки дар даст дорам баҳри қатли ҳамин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам омода кардагӣ ҳастам. Умар ки тоқати шунидани ин суханҳо надошт, Умар шахсе буд ки ҷонфидои пайғамбари мо ва шумо буд, дуюм ёри расули акрам буд. Лав кана наби баъди лав кана баъди набиюн лакана Умар ибн алхаттоб. Агар пайғамбарӣ бар Муҳаммад хатм намешуд, гуфт расули акрам, ҳар оина баъди ман Умар пайғамбар мешуд. Ин қадар адолату ин қадар сидқи бар ислом дошт. Ҳазрат мегӯяд, ҳар ду даст ба даст шуданд. Ҳазрати Умар мегӯяд, либосҳои он мушрика аз бадан кашид, корди ӯро аз дасташ гирифт ва бурда, мегӯяд, дар як гӯшае аз масҷид мисли сагеро ки банд мекунӣ ҳамчунон банд кард ва назди расули акрам барои хабар додан рафт. Пайғамбари худоро гуфт: як шахсе барои қатли ту омада буд, мо ӯро дастгир кардем. Ин корде ки мебинӣ корди ҳамон шахс аст ва ҳамон нафар дар яке аз гӯшаҳои масҷид банд карда шудааст. Расули акрам аз ҷои худ хистанд, омаданд дохили масҷид, диданд ки дар асл он чизе ки Умар гуфта буд ҳамон аст. Ва ҷониби ҳамон шахс нигоҳ кард, гуфт: барои ин касе ки душмани ман аст таом омода кардем? Ҳазрати Умар дар ҳаяҷон омад, гуфт: расули акрам, чӣ мегӯй? Таом барои ҳамин мушрик, ҳамин шахсе ки барои қатли ту омадааст, ина боз мо таом бутем? Расули акрам хитоб кард: аз хонаи ман рафта шири тоза биёред. Мегӯяд, ҳазратот давон ба хонаи расули акрам рафтанд, дар як зарфе шир оварданд. Расули акрам амр кард: дастҳоша бикушоем. Дастҳоша, мега, кушода карданд, зарфа дар дасташ дод, шира якҷоя, мега, ҳамаша нӯшид, корда дар дасташ дод, гуфт: ба хонат бирав. Ҳазрати Умар гуфт: расули акрам, чӣ мешавад ки гардани ира ман бизанам? Расули акрам таваҷҷӯҳ ба Умар накард ва ҳазрати Умар мегӯяд, пеш аз оне ки ин шахс аз пеши расули акрам дур шавад, гуфт: бигӯ эй мушрики худо, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммада расулуллоҳ, бигӯ калимаи тайибаро. Лекин ин шахс, мегӯяд, худдорӣ кард, нагуфт, рафт. Як чанд қадаме рафт, мегӯяд, пас гашт омад. Омад назди пайғамбари худо, мегӯяд, ба зону зад, гуфт: ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммада расулуллоҳ. Умар дар ҳайрат мон, гуфт: эй, гуфт, эй шахс, гуфт, алҳол ман бар ту ин калимаи тайибаро арза кардам, чаро нагуфтӣ? Ва баъди чанд қадаме гашта омадӣ боз гуфтӣ. Гуфт: агар дар он сурат ман калимаро арза мекардам, ҳар оина бар ман мегуфтед ки аз ҳисоби оне ки мо асирш гирифтем, аз ҳисоби оне ки дар сиёсати мо афтод, яъне аз тарси ҷон имон овард. Ман ки озод шудам, ҳамчун мустақил аз пеши шумо ки дур шудам, гашта омадам, имон арза кардам барои ризогии худо ва барои муомилаи хубе ки пайғамбар бар ман кард. Бин, чӣ гуна як пайғамбари ҳалиме доштем. Исломи мо ҳамчунон аст. Исломи мо ҳамчунон муомила бар душманҳои худо мекунад. Мавъизае ки алҳол дорем, ин савол ва ҷавобҳое ки дар пеши ман истодагӣ аст, инҳоро мехоҳам ба самъи шумо бирасонам, зеро ки хеле аз ҳад зиёд шудааст. Боз чандин саволҳо дар пеши мо мунтазири ҷавоб ҳастанд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, домлои азиз. Як намуди шапаракро авроҳ мегӯянд ва онро орд мекунанд. Оё ин дуруст аст? Як шапараке ҳаст, ки дар хонаи мо шумо арвоҳакш мегӯем. Вақте дохил мешавад, мо шуморо дарҳол арвоҳҳои гузаштамон ёдмон меояд. Яъне аз мо арвоҳҳои гузашта ҳаст. Ҳамин шапарак барои ҳамон омадааст гуфта мо шуморо як ёдоварӣ мекунанд. Лекин дар асл ин асл надорад. Ин арвоҳ ба манзалаи шапарак нест. Арвоҳҳои мо шумо хонадони мо шумо меояд. Арвоҳҳои мо шумо барои хонадони мо шумо, барои назорати зани худаш, фарзанди худаш, хонаи худаш, чӣ гуна муомила дар ӯ хона аст, барои хабаргирӣ меоянд. Назар мекунанд, ки аз хона бар баҳри ӯ оё ягон таоме, оё ягон хайр эҳсоне, оё ду ракат намозе хонда мешавад ё на. Албатта меоянд. Лекин шумо метавонед арвоҳҳои худтона бо қадри зурраси худтон аз хайр эҳсон чикор кунед? Хушнуд бисозед. Бо намозҳо хушнуд бисозед. Ин арвоҳаке ки мегӯем, ино албатта асл надоранд. Инам як махлуқи худост. Фаслш мешавад, пайдо мешаванд, ҳар хонае дохил мешаванд. Агар бар ҳамин баҳона ҳам агар хонае ки хайр эҳсон надошта бошад, ба фикри ҳамин агар хайр эҳсон кунад, ин шам хуб аст. Ассалому алайкум, домлои азиз. Дар қабр бо кадом забон савол ҷавоб мекунанд? Дар қабр чӣ гунае ки ҷумъаи пешин расули акрам фарзанди худша Иброҳима гуфт: тура мепурсанд худои ту кист? Бигӯ худои ман Аллоҳ ягона аст, пайғамбари ӯ падари ман аст ва дини ӯ ислом аст. Яъне вақте ки мо шумо дохили қабр мешем, мо шуморо дар назди мункару накир саволу ҷавоб кардан ин кори осон нест. Иншоаллоҳ ман сифати мункару накирро бар шумо дар ҷумъаҳои оянда баён мекунем, ки мункару накир чӣ гуна ҳастанд. Инҷо фақат раҳмати илоҳӣ лозим аст, ки худованд болои мо шумо раҳмати худша поён кунад, то ки мо ба саволҳои мункару накир ба озодӣ ҷавоб бигем. Мункар ва накир бо забони арабӣ мо шуморо мепурсад, лекин худованд бар забони мо шумо ҳамин забонро ба осонӣ чикор мекунад? Мубаддал месозад. Мо бо забони худи мункару накир ҷавоби онҳоро чикор мекунем? Агар худо хоста бошад, амалҳои мо шумо зоид бошад, мо бандаи некбахт бошем, ҷавобшонро ба осонӣ мегӯем. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Аз шумо хоҳиш дорем, ки саволи моро ба пуррагӣ ҷавоб гардонед. Баъзе оилаҳое ҳастанд, ки модаронашонро апа ё киянга мегӯянд. Оё дар назди худованд гунаҳгор ҳаст ё на? На, гунаҳгор намешаванд. Агар модар бигӯен, аз ҳамада беҳтарин ҳамин аст. Падар бигӯен ё ба лафзи ҳозирае ки мо шумо ота мегӯем ё ата мегӯем, ино беҳтарин ҳастанд. Аз ӯе ки мисол янга мегӯен, аз ӯе ки апа мегӯен, ино албатта дар рости модар истифода кардан инҳо аз рӯи мантиқ хато ҳаст. Лекин модоме ки нияти мо нияти ҳамчун модар, ҳамчун як барои эҳтиром аст, боке надорад. Лекин хуб мешавад, ки мо шумо оча ва отае ки дорем, калимаҳо ҳаминҳоро истифода кунем, ин беҳтар аст. Аз калимаҳое ки момашкаву аз калимаҳое ки мӯйсафед ҳазар кунед. Айб аст, айб. Ина шумо агар аз маданият ҳисоб кунед ё ки шарм кунед, ҳайфи шумори ҷавон. Хок дар даҳани ҳамта ҷавоне ки шарм кунад, ки падари худша ота бигад, ё шарм кунад, ки модари худша оча бигад, ё момашка, ё ки мисол мӯйсафед. Ин чи аст? Ино на маданият аст, на пешрафт аст. Ҳамон оча ва отае ки мо шумо доштем, ҳамчунон мо шумо бо ба фарзандон мерос бигзорем, ин беҳтар аст. Домлои муҳтарам, ман падару модарамро гуфтам, маро зан биде. Ӯ барои ман гуфт, рафта худат кор куну зан бигир. Оё падар ҳақ дорад ё ман? Дар баъзе аз ҳадисҳо дар гардани падар модар 4 ҳақ аст. Яке номи хуб мондан, яке фарзандро хатна кардан, яке пеши як олим бурда таълими ислом кардан ва 4 фарзанда хонадор кардан. Ино ҳаққи падар ҳастанд. Лекин имрӯз ин ҷамъият, ин шароита худи ҳамун ҷавон худ фикр кунад. Падари мо ва шумо дар замони мо ва шуморо зан дода метавонист ки ҳама шароит омода буд. Имрӯз ин падару модари мо ва шумо боз мунтазири мо ва шумо ҳастанд. Мо худ кор кунем, худ падару модарро нон битем ва ба зами ин боз худ хонадор шем, ин беҳтар аст. Аз ое ки падару модарро мо ва шумо диққат метем, падару модарро мо ва шумо мисол ҳақҳои худмонро болои ӯ мепартоем, аз ин дар хизматшон кунем, оиладор шем, дуошонро бигирем, ин барои мо ва шумо беҳтар аст. Нагардем аз паси оне ки падари мо ҳақдор аст ки мара зан битад, бестем матали ӯ ба ягон кор дастдарозӣ накунем, инам хато ҳаст. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман саволҳоро мухтасар ҷавоб мегӯем, зеро ки ба ҳамаи саволҳо намерасем. Ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ин саволи маро ҷавоб диҳед. Мо бо як рафиқам нишаста будем. Рафиқам нохунҳояшро бурида бихӯрд. Ман ба ӯ гуфтам ки барои чӣ нохунҳоятро мехӯрӣ? Ӯ гуфт ки ман ризқамро зери по намегузорам. Ин саволи маро ҷавоб диҳед. Албатта ин нохуне ки мо ва шумо аз нохунҳои по мегирем ё даст мегирем, ин ризқ нест. Ино ҳаром ҳастанд хӯрданшон. Модоме ки агар ин ризқ бошад, мешавад ё не? Ман аз шумо хоҳиш дорам ки ин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб диҳед. Як бародар будааст, мумкин ки кирташ ё мумкин ки майкаш бенамоз аст ва либоси бологиш бо намоз аст. Оё намози ҳамон шахс ҷоиз мешавад? На, ҷоиз намешавад. Худо дар Қуръон мо ва шуморо чӣ мегӯяд? Я айюҳа алмуддассир қум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаҳҳир. Ва сиябака фатаҳҳир. Худо мегӯяд вақте ки ту болои ҷои намоз мебарой, зикри бар ман мекунӣ, либосҳота покиза кун, либосҳо тоза бошанд, баъд ту зикри худоро бикун. Агар дар либоси шумо дар кадомиш набошад, хоҳ рӯгиш бошад, хоҳ тагиш бошад, бенамоз бошад, намози шумо ҷоиз намешавад. Ва фи сияби лбизлати, ҳатто ибораи мухтасара бин, мегӯяд агар либос чиркин бошад, бӯй мекардагӣ бошад, он намози мехондагӣ савоб надорад. Аз чиркуш, аз бӯи либос ҳам парҳез кунед. Агар наҷосатолу бошад ё бенамоз бошад, ба тариқи авло намози мо ва шумо дуруст намешавад. Ассалому алайкум домлои ширинсухан. Илми шуморо Худо боз дучанд гардонад. Аввал ман ба бемории қанд мубтало ҳастам. Дар ҳаққи ман як дуои шифо кунед. Дуюм, баъдан оё талбандаро дашном кардан, аз хона пеш кардан гуноҳ нест? Ин корро касе кард ки дасти расо ва бо давлат аст. Бародарое ки ба касали қанд мубтало ҳастанд, алалхусус дар ин ҷамъияти мо, дар ин маҳаллаи мо ҳам ба ин касали қанд чандин нафарҳо мубтало ҳастанд. Алалхусус ин саволдиҳанда ҳам талаби шифо кардан, Худо ҳамагишона шифои комил ва шифои оҷил насиб рӯзӣ бисозад. Ва ин саволе ки кардан, оё талбандаро аз назди хона дашном дода ва аз хона пеш кардан ба зами оне ки дасти расо дорад, оё ҷоиз аст ё на? Оё гуноҳ нест? Албатта гуноҳ аст. Худо дар сураи Ваззуҳо ба мо ва шумо тазаккур медиҳад: ва амма ссаила фала танҳар. Шумо вақте ки талбандаи хонаи шумо ворид шуд, шумо болои талбанда гапи сахт нагин, яъне дар талбандаро дашном натин, талбандаро аз назди дарвозаат пеш накун, балки чикор кун? Агар дастат расо бошад, чизе бар ӯ ато кун. Агар либоси зиёдатие дошта бошӣ, бар ӯ ато кун, то ки либоси баданша нав кунад. Шарт нест ки ту ба ҳамин 10 дирам 20 дирам ҷон таъзаму кас ба зами давлати доштагиит ту халос кунӣ. Агар метавонӣ ҷавонмардӣ кун. Худо давлата бар ту додааст, баҳри ин додааст ки дасти як талбандаро бигирӣ, дасти як ҳамсояро бигирӣ, дасти як толиби илма бигирӣ, барои як бародарат як китоб бихарӣ. Барои ҳамин давлата додааст. Давлат барои чӣ дигар ҳаст? Расули акрам чӣ мегӯяд? Дар ин ҳадиси муборак мегӯяд, ҳар вақтое ки агар матнҳои арабиша намегум, Абу Ҳурайра ривоят мекунад, вақте ки инсон саҳар аз хоб бедор мешавад, ду малоикаи болои хонаи ҳамон шахс мефарояд. Яқулу аҳадуҳумо, яктаи ҳамин малоика чӣ мегӯяд? Аллоҳумма аъти мунфиқан халафан. Худоё, агар ҳамин бандаи ту хайрандеш бошад, ҳамин бандаи ту дастдарозӣ кунад, ҳамин бандаи ту сахӣ бошад, Худоё, агар як сум ҳамин банда сарф кунад, дар ивазаш 700 сумаш ато кун. Ва яқулу алохар, лекин малоикаи дуюмаш чӣ мегуфтааст? Аллоҳумма аъти мумсикан талафан. Парвардигоро, агар ҳамин бандае ки давлат дорад, ҳамин бандае ки савлат дорад, агар ҳамин бахил бошад, дастдарозӣ накунад, талбандаро аз назди дар биронад, дастдарозӣ ба сӯи ҳамсоя накунад, Худоё, ин мумсик аст, ин бахил аст, молиро талаф битеҳ. Ин дуои малоикае ҳаст дар ҳаққи одаме ки бахил аст. Аз ин хотир ҳеҷгоҳ мо ва шумо бахилиро пеша накунем. Зару неъмат акнун биде, кони туст. Саъдӣ мегӯяд дар бӯстонаш, зару неъмат акнун биде, кони туст, ки фардо берун зи фармони туст, ки фардо аз дасти ту меравад. Ин ту имрӯз болои ин мол ту сардорӣ дорӣ, ҳамин рӯз бите. Ба дунё тавонӣ уқбо харӣ, бихар ҷони азиз, варна ҳасрат хӯрӣ. Бар ҳамин дунё ту метавонӣ, бар ҳамин мол ва авлод чизу чорат метавонӣ ки охирата бихарӣ, ту бихар ки фардо пушти даст мегазӣ, дигар фоидат намекунад. Барои ҳамин албатта ин давлатдорӣ ҳам ғанимат аст, ин камбағалӣ ҳам худаш як ҳолате аст ки тез гузарост. Ман ба шумо як ҳикмати худоро мегӯм, ёдам омад. Анис алмуъминин гуфтагӣ китобе ҳаст. Дар ҳамон Анис алмуъминин чӣ мегӯяд? Мегӯяд як рӯзе мисли ҳамин саволи бародар кардааст, як зан бо ҳамроҳи шавҳар дар пешшон мегӯяд мурғи бирён буд, таом мехӯрданд. Ба ногоҳ як фақире, як талбандае дари онҳоро куфт, дари онҳоро тақ-тақ кард. Иҷозати дохилш доданд, дохил шуд. Омад нигоҳ кард ки ин зан ва ин шавҳар ҳар ду дар пеш мурғи бирён доранд, хӯрда истодаанд. Зан мегӯяд ба ҷониби он шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар гуфт ин одам талбанда аст, ин фақир аст, чӣ хуб мешавад ки ҳамин мурға пеши ӯ бигзорем, мо ку давлат дорем, савлат дорем, фардо боз мехӯрем. Шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар ки одами бахил буд, одами тангдаст буд, гуфт ин талбандаро аз хона берун кунед. Талбандаро аз хона берун карданд. Замонҳо гузашт, ҳикмати худост, чандин сола мега аз байн гузашт. Ҳамин марди сарватманд давлаташ аз дасташ рафт, фақир шуд, гадо шуд. Зан ки тоқати бар бемолии ин шавҳар накард, ба бедавлатии ин шавҳараш тоқат ки накард, гуфт шавҳар маро талоқ бите. Шавҳар талоқш дод. Аз дасти ин мега шавҳар берун шуд, рафт ва як шавҳари дигар мега дар никоҳи худ даровард ки ӯ хеле ба давлат буд. Рӯзе мега дар ҳамон хона нишаста буд, ҳамин зан бо ин шӯи нави ба давлаташ мурғи бирён мехӯрданд. Ба ногоҳ мега як талбандае дохил шуд. Талбанда дохил шуд, тақ-тақ кард, гуфт чизе бар ман ато кунин. Ин шавҳар ки одами сахӣ буд, худотарс буд, гуфт зана гуфт ин мурғи бирёна бурда ба дасти ҳамин одами талбанда бидиҳ. Бурд мега болои лалию дар дасти ҳамон талбанда ато кард ва мега гиря карда ба пеши шавҳарш омад. Шавҳар гуфт: барои чӣ гиря мекунӣ? Барои ҳамин як мурғе ки мо дар роҳи Худо хайр кардем, барои ҳамин гиря мекунӣ? Зан гуфт: на, гиряи ман барои ин аст ки ҳамин шавҳари ман буд, ҳамин ҳамон шавҳари ба давлате ки ман доштум, имрӯз ҳамин назди ман бо ба дарвозаи ман талбиданӣ омад. Ин шавҳари нави ба давлаташ чӣ гуфт? Гуфт: тааҷҷуб накун ту эй зан, ҳамон марде ки дар хонаи шумо талбандагӣ даромада буд, ҳамон ман будум. Ҳамон ман будум, хонаи шумо дохил шудам, бар ман мурғ надодем. Ҳикмати Худоро бубин, ҳикмати Худоро бубин. Ба давлат маноз, ба меҳнат малол, ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Ба давлат нозидан лозим нест, ба фақирию тангдастӣ нозидан лозим нест. Барои чӣ? Барои фақирие ки шумо дорин, барои ин дар ҳар ҷо арзу шикоят накунед, мегӯяд ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Инҳо зуд аст ки ё давлатдор бедавлат мешавад, ё одами фақир ба давлат мешавад. Ҳазрат Саъдӣ гуфтанд: ҳамин аст расми сарои дурушт, гае пушти зину гае зин ба пушт. Ин дунёро қоидааш ҳамин аст: гае болои зин саворӣ, гае зин дар пушти ту ҳаст. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ ҳар касе ки пеш шумо даст дароз мекунад, Худо шуморо диҳанда кунад, ҳеҷ вақт гиранда накунад. Шумо битин чизе дорен ато кунед, иншоаллоҳ Худованд хайр давлати шуморо зиёд мекунад. Пайғамбари ма шумо ба Худо қасам мехӯрад: валлази нафси Муҳаммад бияди, қасам бар он зоте ки ҷони Муҳаммад дар дасти ӯст, ма нақаса мола абдин бисадақа. Агар касе ки дар роҳи Худо садақа мекунад, ба Худо қасам гуфтанд Муҳаммад ки моли ӯ кам намешавад, моли ӯ зиёд мешавад. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Яке аз мухлисони ашадии шумо. Ду шахс қаҳриянд, яке аз онҳо дар масҷид пеш дарояд, намози дигараш дуруст мешавад. Хоҳиш мекунам ки пурратар бифаҳмонед. Ду одам қаҳрӣ ҳаст, яке пеш аз якеш дохили масҷид шавад, оё намозиш ки аз шахси дигариш ки аз паси ӯ медрояд, намози ӯ қабул мешавад? Намози ҳардуш фосида. Барои чӣ? Расули акрам мегӯяд: ман кана лаҳу кинун фалайса лаҳу динун. Касе ки дар дин дар дилаш заррае кина дорад бар як бародари муъминаш, ӯ инсон дин надорад, имон надорад. Шумо чаро қаҳрӣ мекунед? Барои фарзандат, барои занат, барои моли дунё қаҳрӣ кардӣ. Пайғамбари ту бар ту супориш медад ки аз 3 рӯз зиёд қаҳрӣ накун. Агар аз 3 рӯз зиёд ту ба як бародари муъмин қаҳрӣ кардӣ, касаф ки даммиҳӣ, мисле ки хуни ӯро ту резондагӣ ҳастӣ. Қаҳрӣ накунед ҳеҷ гоҳ, зеро дар намози шумо, дар рӯзаи шумо, дар ҳама ибодатҳои шумо нуқс пайдо мешавад. Ин бародари туст, инам Худоро мепарастад, пайғамбари Худоро умматиш аст. Чӣ гуна ту бо ӯ қаҳрӣ мекунӣ? Майлаш беғазаб намешавад. Ғазаб кардин, қаҳрӣ кардин, тез бо якдигар қатъи ошно шин, боз дар пайи хизмати якдигар шин, на ин ки солҳо ба якдигар қаҳрӣ бисин. Касе қаҳрӣ аст, чи аст? Ҳатто шаби қадра бин, як рӯза шаби қадра ибодаташ 84 сола савоб дорад. Ҳамин шаби қадр дар маҳрум аст он шахсе ки қаҳрӣ ҳастанд. Аз савоби ҳамин шаби қадр ҳамон одамое ки қаҳрӣ ҳастанд маҳрум ҳастанд, аз савоби ин бонасиб намешаванд. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Аз шумо хоҳиш мекунам ки саволамро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Дар тӯйҳо ва дар наврӯзиҳо гулбазм мегӯянд. Ҳоло ин дуруст аст ё на? Гапҳои бешарм мегӯянд. Духтарҳо ва писарҳо бошанд бо диққат гӯш мекунанд. Модоме ки худ ҷавоби ҳамин савола гуфтай, гулбазмҳое ки мешавад байни хоҳари мо ва шумову байни бигем мардҳои бегона аз куҷо саҳӣ мешавад? Аз куҷо дуруст аст? Куҷо дуруст аст? Ва ин гӯшҳое ки мо ва шумо ба шунидани ин гулбазмҳо ҳаволаш мекунем, фаромӯш накунем ки Худои шумо мегӯяд: инна самъа валбасара валфуад کل اولئک کان عنه مسئول. چشمهای شما، گوشهای شما، تمام اعضای شما در روز قیامت در بالای شما مسئولیت دارند. برای هر یک اعضایی را که در راه خطا تو صرف کردی، برای اینها در نزد خدا جوابگو هستی. هیچگاه جایز نیست و هیچگاه در این معرکه ها اشتراک نکنین، زیرا که البته شما مثل همون شخصایی میشین که در همون معرکه اشتراک میکنن و گناهکار میشوند. داملای شیرین سخن، السلام علیکم. خدا شما را صحت سلامت نگه دارد. شما فخر کلاب ما هستید. ما نیز بنده عاجز و دوستدار شریعت اسلام هستیم. دو سوال دارم. کدام گونه سگها را کشتن در اسلام جایز است و در کیها داشتن سگ جایز است؟ دویم سوال، اسلام چی معنی دارد؟ چگونه سگها را کشتن در اسلام جایز است و برای کدام انسانها سگ در خانه نگه داشتن جایز است؟ پیغمبر ما و شما حدیث های مبارک نویساندم، میگوید لا تدخل الملائکه بیتا فیه کلبا و سوره. این ابو هریره ابی طلحه روایت میکند. حضرت میگوید پیغمبر خدا گفت که ملائکه های رحمت در خانه که سگ هست و در خانه که صورت هست داخل نمیشوند. شما ای مردم مسلمان از خاندانتان صورت های بی‌معنی را دور کنین. خاندان همه ما و شما به صورت ها تبدیل یافته است، خانه جین و شیطان شده است. صورت ها را از خانه هاتان دور کنین، صورت پرست هم نشین. و سگها هم در خانه بدنش چی هست؟ سبب این است که ملائکه های رحمت در خانه ما و شما داخل نمی شود. برای کیها جایز است؟ رسول اکرم میگه شخصی که اگر رمه داشته باشد، شخصی که اگر زمین داشته باشد، برای پاسبانی زمین، برای پاسبانی رمه و اگر حولی کلان در خانه داشته باشد، برای او انسان هم سگ داشتن گناه نیست. یعنی حولی که ما و شما داریم در اینها سگ نگاه داشتن جایز است، مگر سگ در داخل خانه راه دادن در کار نیست. خانه که ما و شما میشینیم در او طعام میخوریم، در اونجا جای مثال خواب ما و شماست، در همان داخل خانه جایگیر کردن سگ جایز نیست، در حولی باکی ندارد. خب اسلام چی معنا دارد؟ اسلام معناش همین است که در همه امرهای قرآن و سنتهای پیغمبر تسلیم شدن، این اسلام است. اسلام معناش این است که به هیچ کس ضرر نرسان و از هیچ کس ضرر نبین. این اسلام ما و شما چنان دینی هست که در داخلش همه رحم و انصاف جایگیر است. این بهترین دین در روی دنیاست و بهترین دین از جهت آن است که ما و شما در آخرت از حساب همین دین اسلام در نزد خدا چکار میکنیم؟ نجات میابیم. زیرا خدا خود میگد این دین عند الله الاسلام، و درستی این که دین در نزد من اسلام است. همین اسلام ببین که امروز اگر چنده که دشمنای اسلام دین ما را به دین تروریستی و دیگر حواله میکنن، آن کسانی که این سخن نسبت دین ما میگن خود اونها تروریست هستند. چی جای تروریستی دارد دین اسلام؟ در وقتی که امین بایزید بسطامی را من به شما یک قصه بگم. از بسطام حضرت در میانش یک تخم را بست میگد برای در راه خوردن. اسلام آداب شبین، رحم شبین. آمد به شهر حمدان رسید، بین چند صد کیلومتر طی کرد. وقتی که در یک حمدان نشست، خواست که همون تخمی که همراه خود آوردگی بود برای استعمال استفاده کند. نگاه کرد که پر مورچه هست. حضرت میگه هم تا پیچوند، گفت این مورچه ها مورچه های همون شهر باستان هستند. شهر بسطام همین مورچه ها از شهر بستام آمدگی هستند. اینا من اگر در شهر حمدان حاضر اگر اینها را من کشاده کنم، اینها همه سرگردان میشوند. اینها را باید شهر خودشان بردن در کار. حضرت پس گشتن، بستام آمدن، همون مورچه ها را در شهر خودشان کشادن. ببین این رحم به ایصاف به اسلام، ببین چگونه دین است. دین ما و شما دین نصیحت است، دیگر هیچ چیز ندارد. سلام علیکم داملای عزیز. سنی مذهب از شیعه مذهب چی فرق دارد؟ سنی مذهب نیو مذهب، مذهب ما و شما که اهل سنت و الجماعه هست از شیعه مذهب به چی فرق میکند؟ هر کسی که جانب قبله نماز میخواند، خدا یکه و یگانه را میشناسد، پیغمبر او را برحق میداند، همه اونا برادرای ما و شماست. هر جا که یک آدم خداگو باشد، اون برادر ما و شماست. از شیعه مذهب ها در دشمنی کردن، دشمنی خدا کم است، با آنها دشمنی کنیم. میلش اگرچنده که تفاوت دارن، فرقیت دارن نسبت صحابه پیغمبر، ممکن تحقیرهای دارن، لیکن برای ما و شما جدا کردن امروز اهل سنت از شیعه هیچ لازم هم نیست و در داخل این موضوع ما و شما هم کارم نکنیم. همین قدر بدانیم که اونا هم برادر ما و شماست، اونا هم غمخوار اسلام هستند، اونا هم چیکار میکنن؟ در راه اسلام خدمت کرده ایستادند. اکثر امروز تجارت ما و شما از حساب همون مردم شیعه مذهب است. السلام علیکم داملای محترم، با این سوال ها جواب گردانید. بالای سر مرد در وقت جان کندن زنی که یاسین را تواند خواندن، مرد نباشد میتوان تلقین کند؟ میتواند البته. یعنی مردی که در حالت نزع جان است، هیچ کسی نیست که یاسین بالای او بخواند. پیغمبر خدا را حدیث مبارک است که شما در حالتی که نزع جان می شود یکی از برادر شما، شما یاسین بخوانید. اگر نباشد مردی، میتونیم که زنی که اگر یاسین نمیتواند بیاید تلقین همون مرده کند، با که ندارد، هیچ جای گناهش نیست. دویم سوال، زن میتواند مرغ را یا حیوان کلانی را ذبح کند؟ به طریق اولا میتواند. زن، برای زن کشتن مال گناه نیست. همه زنها میتونند کدام نمود حیوانی نباشد ذبح کنند. فقط برای ذبح چی لازم است؟ کاردی تیز باشد و بسم الله الله اکبر. بس از خواه مرد از خواه زن است، میتواند کدام حیوانی نباشد البته ذبح کند. زن شد گناهگار میشود. سلام علیکم داملا، خواهش التماس دارم درباره جادوگرها گپ زنید تا مردم ملا را از جادوگر فرق کنند که این جادوگرها دین اسلام را سیاه کرده خودشان را ملا مینامند. آنها یگان آدم را به اسلام به نماز دعوت نمیکنند. خیلی مادام هم باشد دیگر چی جای شهر دادن شد؟ وقتی که به ما و شما را به نماز دعوت نکنند، ما و شما را به مثال اسلام دعوت نکنند و خودشان هم ملا بگیرند، در صورتی که فالبین جادوگر باشند، و ملا هم نیست جادوگر هم نیست. فقط شما یک کلمه را فراموش نکنید، وقتی که در یگان جای یک کس یگان کسی را جادوگری میکرد، بگین جادوگری کرد، ملاگی کرد نه. این ملاگی از جادوگری فرق دارد. این جادوگر هم در دنیا و هم در آخرت روش سیاه است. اون نه ملا است نه جادو از دستش میآید. السلام علیکم داملای عزیز، به همین سوال من جواب دهید. به حاجتخانه بی‌تاقی در آمدن اوبال است؟ من به حاجتخانه در آمدم، مرا یک ملا جنگ کرد که بی‌تاقی نداره. راست میگه. در یکی از فتواها ما به چشم خود دیدیم که داخل حاجتخانه انسان باید که سر لوچ داخل نشود، زیرا که حاجتخانه خود مکان جین هست و جین عادتش همین است که هر جایی که اگر یک یعنی بدن لوچ بیابد حتمی در اونجا زلل میرساند. از این خاطر این صاحب کتاب هم به ما و شما گفتن که داخل حاجتخانه که شدین شما اول پای خودت در نزد در همون حاجتخانه یعنی شرفه بتین تا که هر چیزی که باشد از حاجتخانه دور شود. و اللهم انا نعوذ بک من الخبث والخبائث. خدایا از این نجاستی که مرا آزار میدهد، خدایا ایرا از بدن من دور بساز گفته با همین قدم پای چپ داخل چی شو؟ حاجتخانه شو و سر خودت بپوشان. این بهتر است برای که ضرر جن به تو نرسد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملا عزیز، من از شما همین را پرسیدنیم، ملت پرستی چگونه هست در قیامت؟ ملت پرستی را چی خیل چگونه سزاوار است؟ ملت پرستی در اسلام ما و شما نیست. این خدای ما و شما همه وقت ندا میکند یا ایها الناس، ای مردم گفته خداوند به طرف ما و شما مراجعت میکند. ملت در اسلام هیچ اهمیتی ندارد، خواه تاجیک است، خواه عرب است، خواه روس است، خواه امریکایی است، کسی نباشد اگر ایمانی بر خدا و ایمانی به قرآن داشته باشد او برادر ما و شماست. ملت در اسلام هیچ اهمیت ندارد. من ندانم، لاهوری میگوید من ندانم مرز و بومش از کجاست. رسول اکرم میگه من ندانم مرز و بومش از کجاست، این قدر دانم که با ما آشناست. من از کجا میدانم که رسول اکرم کجاگی است؟ برای من چی لازم؟ همین قدر میدانم که او آشنای ماست، او شفاعت کننده ماست. برای ما خواه ملت عرب است، خواه ملت تاجیک است، اگر دین نداشته باشد او برادر ما نیست.